дар бораи ҳарифи худ, дар бораи Пултахин хеле ҳарифай? ҳарифи бақувват, ҳарифи пастаки. Барои чӣ весовой таълиш кардӣ? Взвешивание ман 3 рӯз 4 рӯз пеш уже наметонистам уже состояние без судороги ҳозир. Дар бораи бои Беҳрӯз чӣ фикр дорӣ? Беҳрӯз иншалло тиёрай. Мезанаша меги Беҳрӯз? Мезанаш, конечно, мо всегда ай пишти худ меем. Искандарам бои зур мешава. Манам боварӣ дорам, бовар ки ами Искандар. Искандарам мезанам. Дӯстон ассалому алайкум. Қарор дорем дар гостиница Монарх. Ҳамагӣ 24 соат вақти дига мондагаи то турнири ACA. Аллакай бачаҳо ҳама вест кардан, ҳама 100%, ҳама файтҳо баргузор мегарданд. Ҳама шуморо мо интизорем. Пагоҳ 6 феврал дар Мега Спорт. Барои кадоми билет дар кора дар сектори тоҷико дар нами рақамо нависем. Есть. Ассалому алайкум дӯстон. Ин аксро мебинед? Ин манам 4 сол пеш. Ва ин аксҳое ки мебинед, аксҳои имрӯзаи ман аст. Фарқиятро дида истодаед? Дӯстон, Мард клиникро барои пересадкаи мӯи сар ба шумо тавсия медиҳам. Худам кардам ва бо боварии комил ба шумо тавсия медиҳам ки дар клиникаи Мард клиник ба шумо кӯмаки аниқ мерасонанд барои часпондани мӯи сар. Гарантия мепурсед? Гарантияи як умра иншааллоҳ. Занг занед дӯстони азиз. Худам шахсан ба ҳар яки шумо кӯмак мерасонам барои часпондани мӯи сар. Давлатҷон, салому алайкум. Аввало мо медонем ки худат весовой таълиш кардӣ. Дар бораи ҳарифи худ, дар бораи Пултахин хеле ҳарифай? ҳарифи бақувват, ҳарифи бигем пастаки бисёр мускулист, яъне ки преимуществои мо опыт, преимуществои мо соперникои опытни хати бисёр задагием. Барои мо иншааллоҳ опыти ман намного бисёртари вай. Ғалаба ай дасти мо мешава ва хости худо. Ҳама каса биёбалет кунед, раҳмат калом бародаро. Барои чӣ весовой таълиш кардӣ? Весовой вес уже 82 зиёд шид, қин мешид 266 кадан. Амёти дар Грозный 82 кило будам. Қадам баланда, вес мехеза постоянно. Барои мо 82-83 будам, баъди ман шуда 81 мешидам. 66 кадан слишком қини бад мешид. Питанияро сероно правильно мекардам, сероно намешид. Барои мо состояние и хеле лучше уже. Ина пага, допустим, взвешивание, ман 3 рӯз 4 рӯз пеш уже наметонистам уже состояние без судороги ҳозир. Шукри худо масоз ина чихе мебине бақувват 7 килогар ҳозир ганят бинем шав саҳари уже беҳтарин восстановлениеро мегзарем баъд шашм хита мебинем акаса. Тайёрӣ чӣ хел тайёрӣ? Барои чӣ медонам ки камтар дар тайёрӣ проблема буда? Тайёрӣ шукри худо соз гузашт. Як моҳ, як ҳафта дар шаҳри Грозный будем. Шукри худо мешава беҳтарин. Дар бораи гапо гап назанем чи? Не. Хорошо. Успеҳ кардӣ, тайёр шудӣ? О, тайёрем, шукри худо ҳамаст. Шашм биёе балет кунем мебинем. Барои мардуми тоҷик, барои онҳое ки ҳама вақт мебиёянд моро дастгирӣ мекунанд, медонӣ худат ниҳоят дастгирии бақувватай сахтай охирон баромаде ки буд дар Чечня буд. Не, пешай вай ҳисоб намекунем ака охи. Вай нагем ака, вай фаромӯш кунем. Попал он выиграл я. Победа настоящая тогда Москва буд. Москва да буд. Чандум буд? 24 сол буд охи, 24. Беҳтарин поддержка зур буд. Бародаро раҳмати калон барои хизмату барои омадан то ҳама то савчинота ҷавоб метиҳем. Устоста хафа нашекад мета ҷавоб наметиҳем дар Инстаграм барои раҳмати калон миннатдорам аз шумо ҳама бародарои қиёматӣ. Бо чӣ гузар дорӣ барои мардуми тоҷик ки мебиёянд дастгирӣ мекунанд? раҳмат биёи ҳамаи акҳое ки ёрдам менан мора. Акҳои ҳамаашо ака гуфтан нумошро нагирӣ. Ҳамаашо раҳмати калон миннатдорем. Шумо ёрдам менем, мо далиша мерем. Та медонӣ ки 6 феврал беғарз ахлот Беҳрӯзам баромад мекунад. Дар бораи бои Беҳрӯз чӣ фикр дорӣ? Беҳрӯз иншаалло тиёрай 100% мо яоҷоя тиёрӣ дагӣ будем. Восстановиться самое главное шава. Ҳамин восстановление шози главное. Беҳрӯз сахт мезанад, зарбаш сахти бадай. Учиста техника кор менам. Дарша моқа сахт нест, не ки Беҳрӯз боварӣ дорам ки якум дуюм раунд Беҳрӯз мефтиронаш. Боварӣ дорам. Мезанаша меги Беҳрӯз? Мезанаш, конечно, мо всегда ай пишти худ меем. Искандарам бои зур мешава. Манам боварӣ дорам, бовар ки ами Искандар. Мезанам меги? Искандарам мезанам. Мезанам меги? Короткий уведомление, рискай. Хай, чихелаи спортай. Риск мени, мерай пеш. Намени, хай дальше. Дарс мешава, дарс.
ана контрактои худ тамом шуда, аги буди контрактота чӣ карӣ кардӣ? Продлеват контракт оли чорум буе. ай чорум боя. Чорум. Не сеюм буе, се тега мемона. Контракт оли рафтес пока. мақсади худ чи адам эсем эсте? Пока озам ҷем пока. Пока ҳамаи буёро назанем, дальше ягон план наменем. бисёр хуб давлатҷон, ташаккури зиёд. Ана раҳмат барои интервю. Саломат бошӣ. Миннатдорам. Давайте теперь